ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст, пас мехоҳед ки граница гузаред. пас мо дӯстони азиз ба шумо компания беҳтарин ва компания боворико ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати Акай Парвиз мебошад. ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская област. одамҳоашро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. ҳар рӯза яъне ки рейс дорад. мошинаашон комфорт мебошад. марҳамат, касоне ки границаро бошед, муроҷиат кунед. бардорон азиз, аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати Акай Парвиз дар хизмати мо ва шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломати хуба, раҳмати калон барои дастгирӣ додан. ана акн навори нави насинтиҷа биромад. хонаҳои фурӯши арзон арзон реклама мекунем. иншоалло ки ба шумо маъқул мешавад. хуб, то охир тамошо кунед. ҳатман лайкҳоро мезанем. хонаи фурӯши ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Айнӣ, деҳаи Гулистон. хуб, хонаи пастак дохтагиа дӯстони азиз, 6 сотиқа замин, 3 дархона ва бания кухнӣ ҳам дорад. нархи хонаро 160 000 сомон мекунем. бо савдои хуб мешавад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Айнӣ. телефони барои тамос 909 01 33 66. дӯстони азиз, номери ватсап дорад. аз номи сомонаи мо Насим Деҷа салом расонед. боз иншоалло ки арзони хуба мекунад. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, ҳамаи эълона бо диққат гӯш кунед. ана яъне ки ба як акара аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ замин ё ин ки хона дар корай. замин 3-4 сотиқ бошад дӯстони азиз ва яъне ки то 70 000 сомона бошад. яъне ки дар дуруни райони ҳамаи ҷили Балхӣ бошад. дӯстони азиз, гуфтагие ки мехарам, агар хона бошад то 150 000 сомона. аз даруни район дар корай, хулоса дихонага временкам дошта бошад, мешавад гуфтагие. ина марҳамат кунед дӯстони азиз, касоне ки доштагӣ бошад, заминис 3-4 сотиқ бошад аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод гуфтагӣ, аз даруни район. номери ватсап охираш 28 28. дӯстони азиз, номери ватсап дорад. тариқи ватсап ҳатман касоне ки дошта бошад, ҳамин акара метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошад, марҳамат ҳамин навора бо диққат тамошо кунед. хоб, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 4 дархона, 6 сотиқ замин, яъне ки дӯстони азиз деҳаша гуфтагӣ нестай. ҳатман метавонед ҳамин акара занг бизанед. иншоалло ки маълумоти аниша ба шуморо пешкаш мекунад. 4 дархона, 6 сотиқ замин, банияи дарунӣ дорад ва оби свети ба наздикӣ мешавад гуфтагӣ. нархи хонара 250 000 сомон мекунем. бо савдо мешавад. 4 дархона бардоро, банияи дарунӣ, хона бо симблок, яъне ки бардоштагӣ криша ҳам дорад. коробкаи хона. дӯстони азиз, номери ватсап, хати марҳамат занг бизанед. маълумоти муфассалтарро аз худи сӯбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентест ки билет дар кортон бошад, марҳамат ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. компания ба борӣ аст, метавонед тариқи ватсапш муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд бадро. марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо. дӯстони азиз, 4-умин эълони мо, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, яъне ки деҳаи Диржин гуфтагиай. 5 сотиқ заминаи 3 дархона, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай, ба роҳи Калона гуфтагие ки наздика бардоро. хона яъне ки дӯстони азиз, бо хишти лои бардоштагӣ коробка мебошад. ана нарша 115 000 сомон, яке бо савдои хуб ҳам мешавад.
خب دوستان عزیز نشاطی آبشم یعنی که در نزدیکیش هسته در درون قشلاقه در درون ناحیه واسه می باشد. همسایم زینه کدستان برداره یک کلیدور دراز دارد و نرخش 115,000 سومانی از نام سامانه ما یعنی که نسیم دیگه سالن است. باز گفتگی که سودا هم میشود. سودا در پیش یعنی که در نزدیکی خمی خانه در پیش خانه سودا میشود. تلفن برای تماس +7 قدی آخرش 6033. واتساپ هم دارد دوستان عزیز. طریق نمره واتساپشون زنگ بزنید. دوستان عزیز اعلان نوبتیمون زمینی فروشی هسته قرارداد یعنی که در شهر کلاب یعنی که طرفای شهر سربان گفتگی لیواکان در رقابت خیمزاود گفتگی دوستان عزیز 86 сотиқ замин бардор касоне ки мисол ҳамдира завод кардане ёк ягон сех роскани ягон чи яъне ки ҷои хуба бардор 86 сотиқ замин нархиш бениҳоят арзон яъне ки дар лави роҳа бардор кадме ки мисол бихараш ягон заправкаш рост мекунад ёк ягон заводш рост мекунад хулоса барои бизнес яъне ки барои бизнес кардан беҳтарин ҷо мебошад. касоне ки дӯстони азиз мехоҳед ҳамира харидан номерош мондагӣ +992 охираш 5005 бардоро нақша бо маслиҳат гуфтагӣ аз номи сомонаи мо гап занед иншоалло ки арзон ҳам мекунам бардоро. ина марҳамат кунед замини фурӯшӣ дар шаҳри яъне ки қурғантепа 86 сотиқ замин масоати замин мебошад. дӯстони азиз марҳамат занг бизанед. хуб агар шумо дӯстони азиз ҳамихеле хона замин мошин хулоса чизе ки дор барои реклама кардан номерҳои мо 911 32 43 44 сурат за маълумоти хонатон роӣ кунед иншоалло ки дар видеои оянда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ аст қарор дар ноҳияи ҷайҳун яъне ки қумсангир. хуб квартира дӯстони азиз дар 5 ошона мебошад 55 метри квадрати мебошад. дӯстони азиз ду хонагаҳ без ремонт коробка нархаш 230,000 сомонӣ. касоне ки аз ноҳияи ҷайҳун дӯстони азиз квартира хар бошед марҳамат 230,000 сомонӣ аз номи сомонаи мо Насим Деҷа салом расонед. боз муомилаи хубам дорад. телефону барои тамос дар номерҳои яъне ки 0317 дӯстон занг бизанед маълумоти муфассалтро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз ҳафтумин эълони мо замини фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Файзобод яъне ки деҳаи Бунгакиён гуфтагиай. хоб 6 сотиқ замина иҷозати сохтмон дора гуфтагиай яъне ки 6 сотиқ замин нархиш 50,000 сомонӣ. об ҳам дар наздикиш ҳаст дӯстони азиз яъне ки замин дар даруни қишлоқ мебошад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Бунгакиён 50,000 сомонӣ нархиш бо савдо мешавад. номерҳои ватсапшон номерҳои дастшон мондагӣ марҳамат занг бизанед маълумоти пурра аниқашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз дар канали мо ҳатман подписатсия кунед иншоалло ки ҳаракат мекунем хонаҳои мехостагитонро барашон пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. خب دوستان عزیز کسانی که از شهر حصار خانه‌خوار باشید خانه فروشی است قرار دارد در شهر حصار دهه ارتبوز 3 در خانه 4 سотиқ زمین برای گرد اطرافش محکم کردن 500 دانه دیگه سیمین بلاک داره گفتگی نرخ خانه را 130,000 سومانی میگه که با سودای خوب هم دارد. تلفن برای تماس دوستان عزیز نمبر واتساپ موندگی کسانی که اگر خرید آنی باشد نشد آب و سفید هیچ گفتگی نیست یک ماشین شبین دارد و 500 دانه دیگه سیمین بلاک دارد 130,000 سومانی نرخ خانه با سودای خوب میشه. مرحمت طریق نمبر واتساپ شون مراجعه کنید. салому алайкум дӯстони азизи ман ба диққати шумо боз як ҳавли фурӯшӣ қарор дорад дар вилояти хатлон ноҳияи кушониён ҷамоат диҳоти сарвати истиқлол деҳаи марксизм бардоро и раҳе ки кӯчаи мо ами тараф омадем бардори азиз сари роҳ да магазини паншер навшидагия як чинори калона тарбуз мефурӯшанд ҳамонҷода медурен примерно иншаалло як 2.5-3 километр бардоро меоен дасти рост медурен деҳаи марксизм
медонед рост омаден ами канали ова ки гузаштен магазинда дасти рост мегардем бардора ҳам хи омадан мегирем хонара ҳамҷа хитон меовен на бардори азиз айнами рости дарвозааш нем дарвозаи ми хона ҳам хи рафтаги то охири ҳам хонара инами дар хона бо 10 сотиқ замин фурӯхта мешавад бардори азиз пишти хонада нехе ҷибори об дорам бардори азиз ҷибор не каналча хои дави нигоҳ кунед чӣ салтинаки хушро мақсад айами обо агар то ометен ай поён пасов дорам мебурам меравам омаден дарвозаро диден тамом агар на деҳаи сарвати истиқлол деҳаи лоиқ ширали хеле документал набуда бардори азиз хонаи 8 мешавад ба фикрам бароки номери 7 хулоса ин оз мерем ай даром ҳамаша бо нишонтон метам чия чи нест хулоса дарвоза медаравем пеши дарвозада ам хел дута хонаи односкадни времянка кадагиай ғишти хомая ғишти пухтаги кади буда дӯстони азиз ғишти пухтаги кадиай шифирош алюминия танакай хулоса ина дар хонаай ин аҷада бо дар хонаи дига да фундамент рехтаям унаҷуда ҳамом шай ои тапировод дора ои аракина турбаш уишмети бовар ки агаро тамиша мебарад хулоса бародари азиз ай забор тои забора дидестем исмаш 15 чандай уҷаш 7 метр мешава камтарак поёнаш ускияй неки агароч зато 10 сотиқаи калона ина хулоса сохтмонош инаи ҳуҷрош бардоро ғишти пухтакати плюс поли тахтагия неки хонаош 4.5 ба 2.5 дута хона кадагия времени мақсад бием зиндагӣ кинем гуфтагиан ки мисол ай сабаби зарурiyat ози срочно да савдо монdeстанаш мақсад камтарак зарурiyat дорем мега айми сабаб хонара да фурӯш мондам бардори азиз инаи дуюм ҳуҷраш ҷада аввал баня мекунам бо мекунам мисол уич кадиан хонаш кадиан уҷа ҷои печка бардоро тутай печка просто ам хеби тишка кадагиан кадомеда ки нафурид мегирам ҷада я баняча мекунам бардоро мисол қойдая меша хона хулоса калона инаиш я 6 метрам даже зирчидаги ози вақте ки ира кандан кушоди хушрушидаги хел потолокошона саб сафед каги девулошам одаме ки мисол времена зиндагӣ кунам дальше сохтмон куна иншоалло ки 100% главни полош тахтагиай хулоса бародари азиз номарои сеюм кадаборои экран мемонам мега ай сабаби зарурiyat фурӯхтестем ана биёем бибинем ҳуҷҷат доштаи ҳамаш қоидавӣ ай пеш ки дидем бо ягон маслиҳат дахтон хатиш меем номарои мо бошад 988 кадоме чизи ра нафаҳмид ватсап да бинависем мегӯем ина бародари азиз ои ва тапировоти давлатӣ хулоса инаҷа фундаментора ина дидем инаҷа инаи фундаменто дихонада кароч калон хонада фундаментай забора ай хидмат мега ай дурун ҷои ярад кирпичи пухтара мондагиай барои ояндаи хонара кришаша пушонданаш инаи ҳамомушай бародаро аҷа времени ҳоҷатхонаай хулоса бародари азиз ина агарот хела паҳамай исанаш мисол паҳамай дӯстон ягон чи шура намипами ягон чи надора ҷа маълумай хидм дидеста мисол шумода кафолаша хидм метавонед ки нигоҳ кунед ай поёна дарча дора пушта хуҷагиҳои президентияй мақсад я раҳ ҳастай раҳчае ҳастай ки мисол пиёдагард анака биди хона айсини пеш бародаро хай исунушда мақсад хонаи калонам агар мекадан мешида чистай сабаби зарурiyat фурӯхтесам мега айм ҳисоб срочно ам чи хеле ҳаста ам хел метиямуш мерава мега хулоса бародари азиз дастгирӣ кунем ай лавираи мақсад трассаи шоҳрои колхозобод то ҳами хонара грубо 1 километр ҳаста ё неста иҷа деҳа худаш мактаб дора духтархона дора мағоза дора дӯстони азиз даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад қарордор дар ноҳияи вахш хоб се дар хона 2 сотиқ замин об ва свет ҳам дорад гуфтагия нархаш 140,000 сомонӣ хоб касоне ки дӯстони азиз аз ноҳияи вахш хонахар бошед бо нархи 140,000 сомонӣ дар срочни фурӯшӣ телефону бароятон 933 10 45 71 тариқи номерҳои дастишон марҳамат занг бизанед.
дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ аст. Қарордод дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, яъне ки хона дӯстони азиз бо семинблок бардоштагиай ва яъне ки дар шаҳри Ваҳдат коробка мебошад. 3 дар хона, 3 сотиқ замин. Гуфтагие ки бочкаи об дорад. Нархи хонара 125,000 сомон меяд ки боз савдо мешавад. Телефона барои тамос 97 76 41 32. номери мегафон дӯстони азиз монагия марҳамат тариқи номерҳои дастшон занг мезанед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайккаро мезанед ва ҳатман дар канал подписия мекунед. хулоса чӣ хеле ки хона мехоҳед дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шумо кофта пешниҳод мекунем. агар ҳамин навори моро касоне ки дӯстони азиз то охир тамошо кардагӣ бошад, дар комментария 500 нависад, иншоалло ки мо комментарияи шуморо ҳамошона хонда атфел метиҳем. раҳмати калон барои дастгоҳи беҳтар. хоб дӯстони азиз, 12-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарордод дар ноҳияи панҷ, яъне ки деҳаша дӯстон гуфтагӣ нест. касоне ки маъқул доништа бошед, яъне ки нархаш дӯстони азиз арзон аст, ба нархаш арзанда аст. хоб 4 дар хона 15 сотиқ замин мебошад. ҳавзи 30 тонага дорад, об ва свет ҳам дорад, чолиёби ангур дорад. хоб 4 дар хона бо ремонтҳои хуб, 15 сотиқ замин. нархи хонара 180,000 сомон меяд ки боз савдо мешавад. телефоном барои тамос 974 55 90 90. марҳамат кунед, занг мезанед. маълумоти муфассалтор аз худи сӯбошон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, боз як тӯдигаи хона ҳастад дар ноҳияи Носири Хусрав. хоб маълумоти пара дӯстон гуфтагӣ нестай. 4 дар хонаҳои гуфтагӣ ва сотиқи замин. масоҳати хона 12 сотиқ заминай. нархша 220,000 сомон мега. камтара ки дигарам савдо мешавад. ремонтҳои хуб 4 дар хона дар ноҳияи Носири Хусрав гуфтагиай. касоне ки маълумоти муфассалтор мехоҳад фаҳмидан, телефона барои тамос тариқи номерҳои дастишон 960 94 14 хати занг мезанед. метавонед маълумоти муфассалтор аз худи сӯбошон дастрас намоед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, хулоса чизе ки доред барои реклама кардан, марҳамат дар номерҳои мо роя кунед. иншоалло ки ҳаракат мекунем, хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. номерҳои мо 911 32 43 44 хати роя кунед, ҳаракат мекунед. дӯстони азиз, ба шуморо яъне ки хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳатман подписия кунед. мегузарем ба хонаи навбатиамон. хонаи фурӯшӣ аст. қарордод дар шаҳри Душанбе, яъне ки тарафҳои Чорбоғ гуфтагиай. хоб 5 дар хонаҳай 6 сотиқ замин. маълумоти пара гуфтагӣ нестай. касоне ки аз тарафҳои Душанбе хонахар бошед, хонаи заминӣ 6 сотиқ замина. нархи хонара 380,000 сомон мега ки боз камтарак муомила дорад. ана 5 дар хона, хонаҳои калон, хонаҳои евроремонт кардагиай, яъне ки ремонтҳои хуб барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтарин. 5 дар хона 6 сотиқ замин. нархаш 380,000 сомонӣ. об ва свет ҳам дорад. телефона барои тамос 970 39 53 39 хати занг мезанед. бардорам маълумоти анитаршон аз худи сӯбошон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ аст. қарордод дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи боло. дар хона 6 сотиқ замина барои зиндагӣ кардан тайёра гуфтагиай. хоб ана об ва свет ҳам дорад. бардор усталба кашидагӣ ҳастай. ремонтҳои хубан, яъне ки барои зиндагӣ кардан гуфтагиай ки тайёрай. дар хона 6 сотиқ замин, об ва свет ҳам дорад. нархаш 220,000 сомонӣ. ина марҳамат бардор, касоне ки хонахар бошед аз шаҳри Ваҳдат бо нархи арзон, яъне ки нархи 220,000 сомонӣ, дар номерҳо рӯи экранда занг мезанед. бардор маълумоти анитаршон аз худашон дастрас намоед. хоб дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ аст. қарордод дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати яъне ки Шарора, деҳаи Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз. 6 дар хона 6 сотиқ замина, яъне ки дӯстони азиз, 3 дар хона ремонти хуб кардагӣ ва 3 дар хонаи дигар аз нав бо хишти пухта бардоштаестам. бардор гуфтагӣ,
яъне ки 3 дар хонаи дигар бо хишти пухта бардошта аст. об ва свет ҳам дорад. нархша 230 000 сомон мега. ин марҳамат дӯстони азиз, ба хотири подписчикони Насим Dj бо нархи арзон хона мондесем. ин яъне ки калидори калон дорад, бо хишти пухта бардошта аст. 3 дар хонаи дигар. телефон номериам 990 05 11 78. 3 дар хонаи дигар барои зиндаги кардана тайёрай. марҳамат 230 000 сомон савдо мешавад. савдо дар назди хона. марҳамат дӯстони азиз, тариқи номерҳои дастишон занг бизанед. خب دوستان عزیز، نمره واتساپ ما هست. طریق نمره واتساپ ما خلاصه چیزی که دور برای رکلام کردن 911 32 43 44 رای کنید. ان شاء الله که همه خیلی نوار کرده پیشنهاد میکنیم. پیشکشی غریبا پیشنهاد میکنیم دوستان. خدا نگهبان.